маросими ҷоизасупорӣ ба беҳтарин блогнависони соли 2023 ҳафтаи гузашта дар кохи суруши Душанбе баргузор шуд. узви раёсати Ассотсиатсияи блогерони Тоҷикистон Рафаэл Гулов мегӯяд, ки ҳадаф аз баргузории ин маросим ҷалби таваҷҷӯҳи блогнависони ҷавон барои эҷоди матолиби ҷолиб ва қадрдонии заҳмати блогерони варзида барои фаъолияташон дар соли ҷорӣ мебошад. сохтори мустақил аст ва сабабе ки блогерони зиёд дар он аъзо ҳастанд, масалан барои баргузор кардани чунин чорабиниҳо маблағ дарёфт кардан мушкил нест, чунки ширкатҳои бузург мехоҳанд бо блогерон ҳамкорӣ кунанд. беҳтарин блогнависҳо дар 15 самти фаъолият тавассути овоздиҳии сокинон бо овози бештар муайян шуданд. Фаридун Мухторов бо хонумаш Азиза Ғайратова блогери беҳтарин дар сабки Вайни Рисол дониста шуданд. ҳозир ин якумин бор ки мо дар ихалин маросим иштирок карда истодаем. мебинем шояд ки ёрдам кунад. ба гуфтаи Шаҳло Акобирова, раиси созмони ғайридавлатии Хома, таъсиси чунин ниҳод ва баргузории маросими беҳтарин блогери сол аллакай хушоянд аст. мутаассифона он коре ки матбуот чанд соли охир дар Тоҷикистон натавонист анҷом дода, яъне таъсиргузор будан ба аудиторияи бузурги одамон, ин конро блогерҳо тавонистанд ки анҷом бидиҳанд. албатта ҳастанд, мисли ҳама гуна матбуотам миёни блогинг ҳастанд нафарҳое ки муҳтавои бисёр босифат доранд, ҷолиб доранд ва аудиторияи худро доранд, ва ҳастанд блогингҳое ки мутаассифона аз доираи меъёрҳои ахлоқӣ, аз доираи қонун берун мераванд ва ҳатман ки онҳо муҷозот мешаванд. Шаҳло Акобирова афзуд, ки блогинг наметавонад ба пуррагӣ ҷойгузини расонаҳои хабарӣ шавад. ба саволе ки Ассотсиатсияи блогерони Тоҷикистон ба таблиғгари ҳукумат табдил хоҳад шуд, блогер Ғолибшоҳ ва репер Барон чунин посух доданд. ҳамин рӯза ягон каса маҷбур кардагӣ нест ки инаи кора вақто ягон каса фавранта. Ранҷет Ятимов, ҳуқуқшиноси арсаи расонаҳо, ба ин назар аст, ки фаъолияти Ассотсиатсияи блогерони Тоҷикистон дар он сурат метавонад судовар бошад, агар он воқеан мустақил бошад. Ассотсиатсия хубиш дар он аст ки агар мустақил бошад, яъне ки аз ин ё он мақомот гӯем ё ки аз ин ё он шахс вобастагӣ надошта бошанд, озод бошанд дар фаъолияти худ, ин бениҳоят иқдоми хуб аст. ин дар ҳолест ки то ҳол ҳеҷ ниҳоде дар бораи теъдоди воқеии блогерон дар Тоҷикистон иттилоъ намедиҳад. блогероям бисёр даст Душанбе. дар ҳақиқат ман омда фаҳмидам ки блогер дар ҳақиқат ғалти боли блогер меғалти. то ҳамин дарҷа блогерҳо бисёр ки баъдиша 15 сутка путёвка роӣ мекарданд. чанд тан аз блогерону хабарнигорон равонаи зиндон шуданд, ки дар миёни онҳо Абдулло Ғурбатӣ, Далери Эмомалӣ, Улфатхонум Мамадшоева ва Абдусаттор Пирмуҳаммадзода буданд.